салом алейкум дӯстони азиз. касе ки дар шаҳри москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат ба инами рақамҳо занг занед. ҳатман шуморо ба хости аллоҳи меҳрубон соқ саломат бурда меорад ширкати TJK Trans. салом алейкум дӯстони азиз, бародарои меҳрубон, боз як хонаи фурӯшии сехонага дар доми 5 этажа дар 4 этаж 2 миллиону 100. марҳамат касе ки харидорай, марҳамат занг занед. Новогородская област, город Боровичи. Зинда бошен, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ина дӯстони азиз, боз як сехонагаи дига бо нархи арзон. инҷа кухни, стиралка, холодильник, чизе ки дар навор ҳаст қатъи ҳамаш. ина дӯстони азиз, дуюм хона. ана ҷудо кардаги буда уже, а? И ҷудо кардаги. Да, раздельне. ина дӯстони азиз, и хушрӯ айдан мешава. Зиндагӣ ки намешава.